Радноё омада, салом. Имрӯз тасмим гирифтем футболный контент мешавад дар бораи дастае ки айни ҳол дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорад, даста бо номи ФК Азия, яъне Осиё, ки бо сардории Сафаралӣ Қодиров тӯли як сола ки ҳамин даста вуҷуд дорад ва бачаҳко ҳамин дирӯз ман рости гап ВКонтакте дромадам, подписатсия кардам дар сообществашон. Бачаҳко чемпион шуданд дар мусобиқаи Урбан Кап, ки дар искусственный газон 8 ба 8 бозӣ мекунанд. 18-ум туршон рӯз гузашт, бачаҳко чемпион шуданд. Ӯро сидқан ай таҳти дил ҳамчун собиқ футболист ман табрик карданем ва барои чемпион шудагишон бачаҳора ба шаҳри Саранск даъват кардистанд. Уҷадам Урбан Кап мегзарам 8 ба 8 ва бачаҳко 29 сентябр, 30 сентябр ва 1 октябр бозӣ доранд. Шерпалангое ки кадоме дар шаҳри Саранск мақсад зиндагӣ мекунем, дар стадиони Старт ҳамин дастаи мо ФК Азия дар ҳамуҷа бозӣ мекунанд. Ай шумо дастгирӣ ҳамакаса мешем, ҳамин даста иншоаллоҳ ба як зинае мерасад, худо хоҳад. Дар ӯ даста рости гап якчанд шиносоро дидам, бениҳоят хурсанд шудам. Яке аз онҳо Амирбек Саидов, ки ма ӯ додар кати дар ЦСКА тӯли чанд сол як ҷо бозӣ кардагем. Баъд як бародари дигаам шинос тофт, Бахтиёр, ӯро ман давраи Равшани Кулоб мешиносам ва охирон бор ба фикрам ҳам бародар дар Султони Кабир бозӣ мекард. ман дастаи Танзим бозӣ мекардам ҳамон вақт. ҳам бародар кати мақсад дар поля вохӯрдагем. Яъне додарои дигаам ҳастанд, ганда чеҳраҳошон хеле шинос тофтаистай. Хай иншоаллоҳ оли рӯзе мешавад ки ягон бозӣ дар Самара шавад, бо ай пешӣ мерем вомехӯрем. Яке худо туғрӣ кунад, мо ягон хе меҳмон мешем, Питер мерем, балелишкӣ мекунем, я тог мехӯрем, я сайр гашт мекунем, я полни дуруни гирди атрофи Камандара як видеофилм шояд кунем. Планода ҳаста иншоаллоҳ. Ай сипас худо хоҳад бо дастгирии шумо тамошобино, шерпалангое ки моро тамошо мекунанд ва дар ҳамин территорияи Российской Федератсиян, ҳамакаса ҳамин дастара мо бояд поддержка кунем, барои он ки шумо худтон дидестен дар ин давлат чӣ гапу чап рафтаистай. Мо бояд тоҷико сплачёнӣ шавем, бояд якдигаримона дастгирӣ кунем, бояд нишон диҳем ки тоҷико дар ҳақиқатан тоҷ доранд. Барои ҳамин шербачаҳо бо як бор дига ҳаматона даъват карданем ба ҳамин мусобиқаи Урбан Кап, ки дар шаҳри Саранск 29 сентябр, 30 сентябр ва 1 октябр ҳамин бачаҳо бозӣ доранд. ман боварӣ дорам ки шумо мебиёед дастгирӣ мекунем. вақте ки футболист мебурад майдон балел шикай, ира ман худам сидқан ай таҳти дил ҳис кардагим чӣ хелай вақте балелшикӣ мекунанд. И дига айбу бачаҳко иншоаллоҳ бозии хуб нишон медиҳанд. дар бораи даста бо рӯзҳои наздик як видеои зиёдтар мекунем, мақсад информатсия зиёдтар мегирем, хушрӯ меомӯзем даста мақсад чӣ мақсад дорад ва худо хоҳад видео зиёд мешаванд. ҳамин бародарора, ҳамин шерпалангора, ҳамин дастара ва иншоаллоҳ чанде бошад мо дастгирӣ, ҳамин рекламае, ҳамин видеонавораe, ҳамин чизе ки ай дастмон омад мекунем. бачаҳо боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем, сеҳат сарбаланд бошем. бачаҳко фақат ба пеш газа биҷиқем, бошен ҳамакаса.